рӯзи сеиди ҷумъа ба ҳар яке шумо муборак бошад. Худоя дуогӯ ҳастем, ки дар ин рӯзи ҷумъа ҳар яки моро ба арзу мақсадҳои некамон бирасонад. Чӣ хеле ки мебинем меҳмони мо омад, меҳмони раҳдурии мо ба мо камакак харид карда овардан, гӯшт овардан, нон, анами шоколад ба ман беҳад маъқул шуд. дӯстон, гирен пушаймон намешавем. хостум бисёр гирам набуд, ҳамиқа буд. Анами хе кӯда каша оварда, камтар духтарча монда, памперс оварда, инам хали памперси пачкаи калон овардая. боқимонда чизҳое ки набуданд, ман худам рафта пешхона харид карда омадам. Анами кашаю салфеткаю памперс анамиқа нарх шудай 1437 сум шудай. Ай магазини лента харид кардиям. Нонора каси гӯшто отдельно харидиям. Хе гӯштои беҳад гӯшти свежу хушро овардиям. Анам хали бринҷро ма рафта гирифтам, ош мекунам, азбаски меҳмонмон омадай хомшӯрбо каданем бо ана хали бринҷ гирифтам барои ширбиринҷ, бринҷи майда. Хали дурож гирифтам, разрехитил, инам хали чизои дар кори хонара рафта гирифтам. 30 дона тухм гирифтам. хато накунам, дуюм бор ё ки сеюм бора тухм мехарам, барое ки мо мурғомон чун тухм мекунанд, азбаски хунукӣ ки шид хунукӣ намекунанд. анами дӯстони азиз, дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман лайк монед. Агар ҳамин канали ма ба шумо маъқулу интересный боша, подписатсия кунед, ба шиносотон расонед. раҳмати калон барои дастгирӣ меҳмонои нав ба канали мо хушомадед шумоям. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад, аз шумо розӣ бошад барои дастгиритон. анакнун мо гӯшторо вай кардан дар кор, намак кардан дар кор. Ман намешум, ҳамихе намак када, майда када да морозилник гирифта мемонам. ба вақти авқоткунӣ да шушта авқот мекунам. инамихе дӯстони азиз, шумо ба чӣ корҳо машғулен? ҳатман да комментария нависен дӯстон. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, ман барои ошчи дар кора тайёр кардам. анамқа бринҷ гирифтам, анамихе сабзиёма майда кардам. Ман майдаи бад намекунам, барое ки шавҳари ман сабзия нақс мебинанд, мехоҳанд ки ҳамихе сабзӣ да ош намоён боша. анамиқа гӯшт гирифтам, якта пиёзи калон сирх гирифтам. азбаски пиёзои ман агаротун чиндагӣ ҳамаш ки сирханд, ман да ҳамаи авқотон пиёзи сирх истифода мебарам. азбаски штатив надорам, дӯстони азиз, бахшиш ба дастгирии шумо иншоалло ки ҳамаш мешавад, ки ман чӣ гуна тайёр кунам. ҳамин оша ки да пеши ҳамин мултиварка монам, азият мекашам. ба фикри ман ки ҳама бонувои тоҷик ош тайёр карда метонанд, бароям қа нишон наметиҳем. анамихе ман ҳамаша тайёр кардам, анако ош ман сар мекунам. тайёр шуд, бо нишон медиҳем ки ба и бринҷи гирифтаги ман ош чӣ хел омад. ҳамихе дӯстони азиз, бо мо бимонед. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, ман гӯштома майда кардам. ака да салофано мегирам барои морозилник. гӯштое ки вай буданд, анамихали буданд, ё барои хомшӯрбо беҳад ваянд ба маззаянд, ёша отдельно гирифтама. ёша отдельно гирифтам барои ягон мантӯи самбусая.
бисёриҳо пурсиданд, ки шавҳари шумо дар куҷояд, ки дар шумо ёрдам намекунад. дӯстони азиз, дар видеои пештара ман ҳамаша фаҳмондагиам. Шавҳари ман дар Новосибирск кор мекунанд, пеши мо дер мебиёянд. азбаски раҳ дурай, як ҳафтада, як хеле вақт дар як ҳафта 2 бор мебиёянд, яхе вақт дар 2 ҳафта 1 бор мебиёянд. ҳамин гӯштум ки тамом шид, гав мезанамшона, мебиёянд. дигар продуктҳое ки ҳаст, айми магазини пеши хона, картамда пул партофтан мегирам, ҳар рӯз харид кардан мегирам. дӯстони азиз, ман наметарсам, гуфтам шумо наметарсед. Соле ки аввал омадагӣ будам, якум соле ки омадагӣ будам, метарсидам, рости гап метарсидам. рӯзоиш мешид, шаво шишта гирья мекардам, хобам намебурд аз тарса. лекин баъд бисёр фикр кардам, ки пагаи дунё ки гузарӣ, дар гӯри торик мебаранд, хата тоқа мемонанд. дар ӯ момент чӣ кор мекунӣ? Дар ин дунёи рӯшан ки битарсӣ. дига омӯхта шидам. ҳамсоём каси рафту омад дорум. ҳамсоём беҳад инсонои хубанд, дастгирӣ мекунанд. куҷое равам, омада кӯдакома нигоҳ мекунанд. беҳад инсонои хубанд ҳамсояҳом. ман идора каси ҳамсояҳом мегузаронам. ҳамаша ҳамаи ҳамин идо монда, ҳамин праздникҳои худ монда, ман ваия файрод мекунам. ана мехе дӯстон, хонаҳои ман 7 дар хонаҳанд. калонанд хонаҳом. мо дар қишлоқ 2 хона дорем. хонаҳои дигаримон деэтажа, иншоаллоҳ ягон рӯз рафта вай хонаҳомам дар шумо нишон медиҳам. алҳамдулиллоҳ ки ҳамаш ҳаст. рӯзи саиди ҷумъаи муборак, ана мехеб ҳама вақт ҳамин аҳамият метиҳем барои ман пурбаракатай. ана мекашад то иёра ҳамаша дар морозилник мемонем. кам кам бироварда овқот кардан мегирем. дӯстони азиз, ман дар инҷа бисквити пирожнима тайёр кардам. ранги бисквитни торт тайёр мекунӣ. дар анами листи калон 8 дона тухм, 8 қошуқ шакар, 8 қошуқ орд и 1 таразрихи сил андохтум. анами хел ҳозир тайёр карда, баъд якҷоя бо шумо пирожник таем. анамихе бисквити мо тайёр шуд. анамихе мулоимак омад. ман мобайн буридамаш, гирдоша гирифтам, обратно дар духовка мондум, ки барои болоша. ана акнун крем тайёр мекунем. барои креми мо дар кор аст варённый сгущенка и 1 сметана. якҷоя мекунем. миксер дар кор нест, ҳамин хел омехта мекунемша, якҷоя мекунемша. ҳозир болоиам мегирем. дар мобайнаш крема тайёр карда мемолем. анамиха дӯстони азиз, ана козима крема тайёр мекунам. барои вақти шуморо нагирифтан дар пауза мемонам. вай мекунам. кремша якҷоя мекунам. сметана якати варёнка.
креми мо тайёр шуд. Анам хеле хушро ман омехта кардамаш. хушр карда мемолем. дӯстони азиз, каболоша мемонем. анам хали блендери гӯшқимакнакам кати ман гирдои ҳамия дар духовка қоқ карда кати 2 дона шоколодҳои майдаҳак хел қима кардам. анака дар болош курашак мекунем. шумо чизе ки мехоҳем шумо ба ҳамон хости дили худтон кунед. шоколад буд, барои ҳамиқа кардам намебуд, ҳамон крошкаи худаш қатъиян басанда буд. дӯстони азиз, ана михали пирожниёма ман кати згушони молоко оро додум. Шумо метавонед бо шоколад оро тиед, хеле ки ба таъми дили худтонай. анамиқа пирожнӣ шуд 12 дона. анамихе боландиш беҳад бамазза мебиёяд, мулоимак намемонӣ. ия ягон қаки беста ки питатса куна ин сразу ҳамихе тайёр мешавад. инаҷа ман салат тайёр кардам барои ошам. ошам ман дан партофтагиам, лимон барои укрошаташ. анамихе дӯстони азиз, бинед чӣ хел хушрӯ омадай. ҳатман шуморам тайёр кунед барои хонавдагӣ ё барои кӯдакотон. дӯстони азиз, оши мо тайёр шуд. ош бениҳоят хушрӯ омад, таъмшам бениҳоят нағз омад. хеле камтарак салат кардам, компот тайёр кардам, салаткати лимон кардам. пирожниё беҳад аҷоибот омаданд, мулоимак, таъмашам беҳад нағз. ҳатман шуморам тайёр кунед. компот аз хуч тайёр кардам. ҳама вақт мо компот мекунем дар хона. дар ҳамин ҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунам. То видеои оянда. Сарбаланду хонаобод бошед.